дар AdinXBet бонус рафтаеса. Агар шумо шотона аз 500 то 7000 рубла пур бикунед, дар ҷое ки промокод мебинед бо ҳарфҳои калони англисӣ олам нависед, ба шумо аз 500 то 7000 рубла бонустон медиҳанд. Агар шумо хоҳем приложение AdinXBet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи дар таги ин видео будагӣ дароин ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хеле приложениҳо ва ё дуруғанд ва ёро мошеннико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроед ва регистратсия мекунед. бистрая регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтон менависед. валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чизи дигааш. баъди регистратсия шотона пур мекунед. Давомиш дар рӯи экран. салом тамошогарони шабакаи оламӣ, харид ва фурӯши мошинҳо бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Сидиқ. дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо шумо 10 мошини фурӯшӣ мебошад бо состоянии хуб, нархҳои дастрас. барои ҳамин то охири наворро тамошо кунед. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш, агар хоҳед ба мо раҳмат гуфтан лайкзорӣ кунед ва наворро паҳн кунед дар шабакаҳои интернетӣ. барои ҳамин суханро дароз намекунем, рафтем сар мекунем. Daiwo Nexi асфалтии тар. мошини айни ҳол дар Турсунзода мебошад. абиёи моториш 1.6, соли 1997 истеҳсол шудааст. приводаш бошад пешнави сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш седан мебошад, рангаш асфалти тар. коробкаш механик мебошад. мошин ҳолаташ хубай. нархаш 25000 сомония бо рубли ҳозира 170000 рубле мешавад. мошин 100% ягон камудӣ надорад. германския мотораш простой кардагиай. ягон ҷой кашидагӣ надорад. лабкоҳош кашидагӣ нест. бо савдо мешавад. 4 баллони нав, ходовояш 100% кардагиай. гуфт соҳиби мошин. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, пешкаши мо мошини навбатӣ Daiwo Tico Cerebris. мошин дар Бобоҷони Ғафур мебошад. абиёи мотораш 1.3, соли 1994 истеҳсол шудааст. приводаш пешнави сӯзишвориш газ ва бензин, кузаш хечи бек, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин техосмотраш 4 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 7200 сомонӣ. бо рубли русӣ гардонем 49000 рубле мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, пешкаши мо мошини навбатии Daiwo Matiz тиллоҳӣ мебошад. мошини айни ҳол дар шаҳри Душанбе мебошад. абиёи мотораш 1.4, соли 2000 истеҳсол шудааст. приводаш пешнави сӯзишвориш газ ва танҳо бензин. кузаш хечибег, рангаш тилло, коробкаш механик мебошад. ҳолати мошин бениҳоят хуба, ягон камудӣ надорад. мошин фурӯхта мешавад фавран бо нархи 18000 сомонӣ, бо рубли ҳозира 122000 рубле мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. Opel сурхи хечи бек. айни ҳол дар шаҳри Душанбе мебошад. абиёи мотораш 1.6, соли 1995 истеҳсол шудааст. приводаш пеш мебошад. кузаш хечи бек, рангаш сурх мебошад. нави сӯзишвориш газ ва бензин. коробкаш механик мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош то моҳи июнай. ягон камудӣ надорад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 22000 сомонӣ. бо рубли ҳозира гардонем 150000 рубле. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. ссилкае ки дар таги видео мешавад дароед ҳатман. Opel Astra G Universal сафед. айни ҳол дар Душанбе мебошад. абиёи мотораш 1.6, соли 1998 истеҳсол шудааст. приводаш бошад пеш, нави сӯзишвориш бензини холия, газ задагӣ нест умуман. яксола ҳуҷҷат дорад. кузаш универсал мебошад. рангаш сафед мебошад. коробкаш механик мебошад. ҳолати мошин бениҳоят хуба, ягон камудӣ надорад. мешини фақат ҳай мекунӣ, гуфт соҳибаш. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ, бо рубли ҳозира 177000 рубле.
телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, бо хоҳиши шумо Opel Hatchback айни ҳол дар шаҳри Душанбе мебошад. авиои мотори 1.6 соли 1996 истеҳсол шудааст. приводаш бошад пешнави сӯзишвориш, газ ва бензин. кузаш Hatchback, рангаш хокиста ранг. коробкаш механик мебошад. ҳолати мошин хубай. Opel Hatchback дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер, люк, ходовой, моторш 100%. 4 баллони нав дорад. губка кардагӣ савдо мешавад. нархаш боша 29000 сомонӣ. бо рубли озира гардонем 197000 рубле мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, мошини навбатӣ бо хоҳиши шумо мебошад Hyundai Sonat. айни ҳол дар шаҳри Қоғонтепа мебошад. авиои моториш 2.4 соли 2007 истеҳсол шудааст. приводи мошин бошад пеш. нави сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш седан, рангаш сиёҳ мебошад. коробкаш механика. ҳолати мошин хубай. мошин фавран фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ. бо рубли озира кардем 275000 рубле мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. состоянии мошин бениҳоят хуб, ягон камбудӣ надорад. ҳамаш қоидавиай. якчанд бародар дар комментария хоҳиш кардем Hyundai Starex. марҳамат дӯсто, ба мо рӯй карда намехел мошин. мошин айни ҳол дар ҳисор мебошад. соли барош 2001 мебошад. авиои моториш 2 мебошад. приводаш қаффо, нави сӯзишвориш дизел, кузаш универсал, рангаш тилло. коробкаш механик. ҳолати мошин хуба, ягон камбудӣ надорад. состоянии создай. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 27000 сомонӣ. бо рубли ҳозира 185000 рубле мешавад. телефонҳо барои тамос дар экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем. ҳатман лайкҳои видеоро бигзоред ва дар комментария ягон чи нависед оиди мошинҳо. хоҳишмандои Mercedes бародарони азиз, марҳамат. Mercedes Elegant айни ҳол мошин дар ёвон мебошад. авиои моториш 1.8 соли 1994 истеҳсол шудааст. приводаш қаффо мебошад. нави сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш седан, рангаш серебрис. коробкаш механик. ҳолати мошин хубай. шахели дастурату дидасед. состояниш бениҳоят хубай. мошин ҳамита шахеле ки дастуратаем хел ништякай. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ. бо рубли ҳозира гардонем 176000 рубле мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. хуш дӯстони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ BMW 3 серия дар Душанбе мебошад. соли 1991 истеҳсол шудааст. авиои моториш 1.8, приводаш қаффо, нави сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш седан, рангаш сафед. коробкаш механик мебошад. ҳолати мошин хубай. дорои 4 баллони нав, аккумулятор ва 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ. бо рубли ҳозира гардонем 96000 рубле мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед аз хона нов баромада пулкор кунед, ссилкае ки дар таги видео мешавад дароед ва бозӣ кунед, ба шумо бурдворӣ хоҳонам. дӯстони азиз, раҳмат ки то охири наворо моро ҳамроҳӣ кардед. навори мо шумо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. як ҷаҳон ташаккур барои диққататон ки то охири наворо тамошо кардед. ҳатман дар канал обуна шавед ва лайкҳои бо видеоро фаромӯш насозед. наворо дар шабакаҳои интернетӣ бо тариқи имо, WhatsApp ва дигар ғайраҳо падилиса кунед. сарбаландӣ, хонаободӣ, танисият, имони мустаҳкам барои ки шумо хонам. хаяматонда. бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳӯиро тавсия медиҳам. эпидемия паста барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки кӯдакдор намешанд фоиз спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. яке аз доруҳои гиёҳии дигар инфренг мебошад. барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан, тез корашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. Самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд.
бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. мумиё бо тумин барои дарди устухон, барои ба қувват кардани устухон, руда, меъда, бемориҳои шуш, сулфа, аллергия. хелба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон. ҳамчунин ҳадиси паёнбар аст ки ба саддард даво мебошад. сенол барои кирми руда ва ҷигар. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин дорӯи киёӣ дастрас кунед, бо рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед. ҳамчунин бо тариқи почта ба тамоми гӯшаи ҷаҳон ба шумо мерасонанд. инак дӯстони азиз, пешкаши шумо Opel Sedan соли 1994 истеҳсол шудааст. дучархи пеши мошин мечархад, коробкаш бошад механик, кузови мошин бошад кабриолет, нави сӯзишвориш газ ва бензин, рангаш бошад кабути осмонӣ, объеми мотораш 1.6. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ, бо рубли зирагардонӣ 151 000 рубле мешавад. савдо мешавад дар болои капоти мошин рӯ фурӯшандаи мошин. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед.